Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш.TJ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав равон кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, ягон гов мол чӣ намуд реклама ки бошад марамат сурат маълумотша дар WhatsApp иморо кунед, мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст Opel Astra G Caravan, Opel Vectra, Opel Duty, Daewoo Matiz ки бо нархи 7000 сомонӣ ва Opel Vectra бо нархи 7000 сомонӣ ва ВАЗ 21011 ба состоянии зур ки мақсад ки мошинаи молодёжни кардагӣ ва дигар намуд мошино аст бадро ки бо нархҳои арзон ҷудо кардем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор ҳастанд, дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 171 сомонӣ. Мо бошад наворро сар мекунем, марамат рафтем то охираш тамошо кунем. Дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки грузоперевозки Ай Москва ба Тоҷикистон бор овардаам. Борро аз территорияи Москва қабул мекунанд, аз Люблино ва Садовод қабул мекунанд ва Московская область бардорон ки агар ки аз то 100 км, 200 км то 300 км ам бошад қабул мекунанд. Агар ки бортон аз 100 кг зиёд бошад то 300 кг рафта мегирам. Бора обши ба Тоҷикистон ба Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, хоб райони Кӯйбеш ва территорияи шаҳри Бухтар ва дигар шаҳрро ноҳиёрам меёрам ва яш бо тариқи телефон, яъне маслиҳат карда мешавад. Зиёда ай 10 сол зиёд аст ки старши кори дорам. Компания грузоперевозка Акай Парда хеле одами боваринок ва одами хуб ҳастанд ки бо дили пур бортона оварда мерасонанд. Агар шумо аз канали мо агар шумо занг занем бо ягон шу скидка ва ба шумо бо дили пур бортона оварда мерасонанд. Дӯстони азиз, мо ҳар компанияро тавсия наметиҳем. Компания Акай Парда хеле одами боваринок ва одаме ки мисол старши кори дорам. Сета рақам дорам ки ҳар се рақамошон кор мекунанд ва рақамои ахирашда имо WhatsApp пайваст дорад. Марамат бортона шумо дар ҳамин ака супорем ба Тоҷикистон оварда мерасонанд. Боз як бор дигар мегӯем ки бор аз территорияи Московская область Москва, аз Люблино ва Садовод. Агар дуртарам бошад, агар бортон бисёртар бошад, рафта худашон қабул мекунанд. Хай марамат бо тамос гирифта дигар маълумотои пурраша ба шумо ҳамаша фаҳмода метавад. Обязательно занг занед. Яка мошини фурӯшӣ. Яка мошини фурӯшӣ аст бародарон, Opel Astra G аст ки дар кузови Caravan универсални соли бароишаш 2000 сол аст ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Гази Euro 4 дорад. Мотор 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин бародарон кондитсионер дорад, фақат фреонша пур мекунед. Ду та пешаш электропакет, ҳуҷҷаташ бурчидагӣ аст, моторуш 1.6 футагай ва салоншам тоза. Мошин бародарон хеле ки дасти як одамда гаштаест. Мошин мегад умуман мегад такси гаштагӣ нестай, гарантчикати 4 та балон 60-70 ва 4 диска радной краска ҳамаш беҳтарин. Фақат ами кондитсионерша фреон мерезен ва як ҳуҷҷат мекунед, дигар мегиред газ метиҳед. Мошине ки бе расход. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Восе фурӯхта мешавад бо нархи 51000 сомонӣ ки бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. Якум рақамошон аст, рақамои Вавилон кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аст, инашам кор мекунад ва дар ин рақамошонам ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст дорад. Марамат ина Opel Astra G Caravanаш дар комментария чӣ хеле ки хоҳиш кардем. Бо савдои хубам дора метавонед тамос гиред. Мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Ди мошини фурӯшӣ аст бародарон, Opel Vectra B аст ки Opel Duty соли бароишаш 1997 аст ки сӯзишвориш бензини холия, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатош буршудага 4 та балон пачка, хадавоиш 70%, салон тоза, 4 диска, радной краска, мошин мега дигар 100%. Фақат як ҳуҷҷат мекунед, фақат газ метиҳед. Мошине ки нархаш бениҳоят арзон аст. Ҳамин сатсиён бародарон ай 25-27 кам нест. Не ки бародарда сум дар кора хонахара барои хотир срочно мегад мефурӯшад бо нархи 20000 сомонӣ. Мошин мега нахадай хай ҳамин ҳуҷҷат ҳамин хали корош мудага дигар ҳамаҷош хе 100%. Айни ҳол мошин бародарон дар ноҳияи Рашти, территорияи Ғармда қарор ноҳияи Рашта. Ин ҳамин рақамош аст, рақамои Билайн пастяни кор мекунад. Кадоме ки мегирад бо ҳамира мегад муомила ягон сум арзон мекунем. Нархша мега 20000 сомонӣ муомилаш дар назди капоти мошин. Марамат хеле вариантҳои хуб аст, метавонед ки аз дигар маълумотҳои пурраша гиред.
дӯстони азиз, шумо дам агар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад марҳамат сурат маълумотша дар WhatsApp рӯй кунем, мо дар видео оянда фурӯшда мегузорем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Kia Optima ҳастаи баъдурон соли барои 2003 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Объём мотораш 2 литра, коробкааш механикаи, ҳолати мошин мега нахаду беҳтарин. Мошин ҳуҷҷатош бучтага 4 та балон мега средне 60%, 4 диска ходовой дорад, моторош мега беҳтарин. Хай мошин баъду 2003 кондитсионер электропакаи хичо доранд. Неки тоқа сум дар кора мега сойбӯж. ҳамин як дона сурат дошта ки ҳамира роӣ кардияд. Агар шумо хоҳед суратҳои нав гирифта роитон мекунам, мисол барои харидори аниқ бошед. Агар мошин айни ҳол харода дар шаҳри Ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ ки боз арзонтар мешавад. ин ҳамин рақамош аст, рақамои Россия пайвастани кор мекунад ва дар ин рақамошонам WhatsApp пайваст дорам. Метавонед ки дар WhatsAppшон нависед ки занг занед аз соҳибшон бештар маълумотша гирем. 30,000 сомонӣ то қассуми холӣ гуфтагааст алиш намешавад. Марҳамат дигар маълумотҳои бештар аз соҳибашон Kia Optima 2003 сол сайстани беҳтарин. баъдо нархша арзон гуфтаст, хай бо маълумотша богирем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2101 ҳастаи баъдуро ки мошинои советски молодёжники полни худ айнол тайёр кардагиаст. соли барои 1980 ҳастаи ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор экономи простой 1.3 литра, коробкааш механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникаи баъдуране, коробкааш мега 5 скористаи. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, 4 диска, ҳамин хеле сайстани баъдурон, неки мошин мега камтар кор дора мега, яъне ки опшин камтар расход дора. Иша тариқи телефон, яъне ки худашон мегуфтиянд. хоб мошинча айни ҳол дар ноҳияи восед дар нархш мега слишком арзон баъдурон ки сирошна пул дар курай 11,000 сомонӣ ҳаста ки бо ягон сумша арзон мекунад. ин ҳамин рақамҳост, рақамҳои тисел позитсияни кор мекунад. дар ҳамин рақамҳошона баъдурон WhatsApp ҳам пайваст, не ки аз ҳамаи хубаш промой дар ҳамон рақамҳошон занг занед, мошинчара рафта бинед ва бинеша савдо кунед. камтар расход дора мега, не ки хай ба хайра. мошин чӣ дар ноҳияи восед нархаш 11,000 сомонӣ, рақамҳошон тисел, марҳамат дигар маълумотша гирен. балоншам хай ҳолати корида айни ҳолда соз астае. як бор тамос гиред, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳад. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ панҷум мошини фурӯшӣ ҳастаи бародарон Opel хетчбек ҳастае ки соли барои 1994 бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литри простой, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин то моҳи сентябр 4 калпак, 4 балонаи 60%, 70% баъдро сайстанашам хубай, салоншам тоза, радной краска. мошин мега ҳамаҷош 100% мега омада бинен. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор ва фурӯхта мешавад бо нархи 18,000 сомонӣ ки боз арзонтар мешавад. нархи арзон ва ҳамирам боз ягон сум муомила мекунад. ин ба кадоми шумо ки дар кор ки бошад дар рақамош аста мегафон кор мекунад, марҳамат занг занед. дӯстони азиз, шумо нам агар ҳамин хел мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон маҳсул, ягон техника чӣ намуд реклама ки дошта бошед, марҳамат сурат маълумотшо кунед, мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. лайк казанед фаромӯш накунед ва навора подписаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ ВАЗ-2107 ҳастаи баъдурон ки бо нархи арзон соли барои 1999 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литра, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин баъдуро камтар расход дора, ҳам аличиам мешавад. газ бензин мега 100% кор мекунад, камтар пусидагӣ дорад. ғайр ҳамада кори безебош мекунад, як краска кунӣ бо хубтарака. обши ҷои пусидагӣ ва краска мекунӣ мега, агар хоҳед мекунед, хоҳед намекунед, хай номерош транзит, мошин мега дига ҳамаҷош 100%. айни ҳол дар территория Душанбе аст, нархша мегад 6500 сомонӣ бо арзона мекунем. ягон мошина боша мегад алиш мекунем, болоиш мегад пул метиҳем, вариантҳои худтона баъдурон, яъне пешниҳод кунем вариантҳои худтона. болои мошинишон пул медодан кадоме ки агар алиш дошта бошад. хоб рақамошон мегафон аст, ба кадоми шумо ки ҳамхари мошин ки дар кор бошад, марҳамат тамос гирифта бештар маълумотша аз соҳибашон пурсед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A ҳастаи баъдурон ки бо нархҳои арзон ҳам хеле светои вишнови, светои олучагӣ.
خب соли барои 1691 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Мотори 1.6 простой, экономни, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби средни қарор дорад. Мошин мегӯяд ҳолаташ соза, фақат ҳамин расходаш як краска бадро. Хай чихеле ки хитон десен болои капоташ безе баста, обшим як краска кунен, бо хела кори хуб мешавад. Агар кадом яке ягон барои бор кашида барои қишлоқ бошад, хай ҳамин хела мешавад. ماشین عین حال در شهر کلاب و فروخته میشد با نرخ 7000 سومونی. اگر چقدر ارزان میکنه اینجا گفتگی نیست. در شهر کلاب بردارم کدام تو اگر همون تراتور رفته تونه. معلومات ماشین خیلی کم است برای این گفتگی نیست. بیشتر فقط ماشین میگه اینم خیلی سایستانیه. ممکن بخوای اگه راسخود دیگه داشته باشن که گفتگی نیست. رقم تلفنش رو بگیرم. ماشین در شهر کلاب 7000 сомонӣ ба кадоми то ки дар кор астед. Агар мошин савдо нашуда боша метавонед ки шумо савдо карда гиред марама. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daiwo Matiz аста бадро ки светои золотисти бо нархи арзон. соли барои 1999 ҳастае ки сӯзишфурӯши бензини холияи моторша мегӯяд экономияи 1 литраи коробкааш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ماشین مدران نمیخه 100% فقط خیلی کامل شده کسمی چیزی که کار داره فقط کار بیرونی. یعنی خیلی اوپشیم همی بعضی جوش ندیدن که چه خیلی بیزه و همی را ایسر یعنی که متروش کراسکش میکنن خیلی کدومی که میفهمن. کم بودیش میگه همی خیلی دیگه ماتور پاتور سالون دیگه هم دیل جگرش اوپشیم 100%. ماشین عینی حال قرار داره در نوحیه جلالدین بلخی رومیده. همین تراتوی کالخوزآباد اوپشیم нархша мега 7000 сомонӣ яки хаяки чарка арзон мекардагиша гуфтагӣ нестанд. тоқа суми холия мега мошин сайсениш нағзае. Фақат косметический кор. хоб нархша 7000 сомонӣ рақамошон тисер аста ба кадоми шумо ки лозим бошад бо занг зада бештар маълумотша пурсен. ҳамин хел агар рекламаҳо дошта бошед роҳӣ кунед, мо дар видеои оянда фурӯшда мегузорем. То видеои оянда.